Ассалому алейкум духтарако, аппаҳо, хоҳарои азиз. Глой ипек дар резинка ира бинем хушругишона грандиозни аксия рафта истодааст. Нархошон 180 сомон буд, ҳозир 140 сомон шудагай. И хушругира бинем духтаро 140 сомон. Доставка дорем. Нашоти доставка методен дар WhatsApp нависен. 140 сомон глой ипек дар резинка. Ё оригиналошон духтаро, сангошонам оригиналай, беҳад хушруай, боро якум сорт. Ну рангошам пештар биёрем. Ира бинен сабзи тёмни. Аҷоибот хушру. 180 сомон кадомаш ки маъқула як хелай нархошон. Леҷа бо компанияки бигирешон. Фақат боромон доставка қатъия духтаро, нашоти доставка метонен дар WhatsApp нависен. 180 сомон духтаро. 180 сомон буд, 140 сомон шудаги аксия қатъи. Дар даҳан мо шудаги нархо 180 сомона. Қариб 30% тахфиф шудаги. Успед кунен. Ҳамаш глой наван, глой пекам беҳад хушруваканда. Сангошон дагар нест, ҳамаш оригиналай.